салом ба кулли ҳаводорони футболи тоҷик. даври 18-уми чемпионати Таҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якумро шарҳ медиҳем. даври 18-уми чемпионати навбат дар ҷадвали мусобиқа ягон тағйироти ҷиддӣ ба миён наовард. дастаҳое ки ба қавле зур буданд, дастаҳои сустро шикаст доданд ва ба мақоли ҳар сухан ҷоеву ҳар нуқта мақоме дорад, ҳар кас мувофиқи тавоноӣ дар ҷадвал маскан ихтиёр кард. масалан, дар тақдири равшани зафаробод ҳамин ҷои чорум манзил сабт шудааст. ҳарчанд се даврқал ба таҳаввулотҳои ҷиддӣ рӯбарӯ шудем ва чанд муддати на он қадар дароз дастаи равшанро дар ҷои дуюм дидем, вале нишоти кӯтоҳмуддат мегӯянд ин корро. ҳоло мисли даври қабл ҳама дар ҷои худанд. ҳарчанд регар, тадаст, паншер, ваҳдат ва моҳир якбозигӣ кам доранд. садрнишини ҷадвал регар тадаст ҳоли ҳозир бо ҳамин як бозии кам 43 хол дорад ва баъди ӯ дастаи ҳулбук бо 40 хол меистад. ҳоло бо ҳисоби математикӣ регаро чемпион эълон карда намешавад, вале ҳамагӣ 4 даври дигар монд ва ба гумони шахсан худи ман регар аллакай чемпион аст. 4 бозии баъдии ин даста бо тимҳое аст ки дар сатҳи ӯ нестанд. масалан, исфара, моҳир, саройкамар инҳо дастаҳое ҳастанд ки бо регар бояд қуввозмоӣ намоянд ва ягона дастае ки ба пирӯзӣ не шояд ба мусовӣ муқобили ин даста истодагарӣ намояд, ин ҳулбуки восеъ аст ки баъди як давр бояд бо ин даста рақобат намояд. ба гумони ман дар лигаи олии мавсими оянда бозӣ кардани дастаҳои лига якум ҳаққу ҳалоли регар ва ҳулбук аст. дастаҳои дигаре ки шояд мавсими оянда мо дар ин чемпионат исми онҳоро нагирем, ин дастаҳои моҳир ва исфара мебошад. ҳарчанд моҳир имкони бо ваҳдат ҷой иваз карданро дорад, ваҳдат ҳоло дар вартаи мушкилоти дохили бошгоҳӣ қарор дорад ва аз моҳир ҳамагӣ 3 хол зиёд боло меистад. аз ин рӯ моҳир бояд ақаллан 2 бозии ояндаашро бо ғалаба сипарӣ намояд. барои ин камтар бедор шудан лозим ва аз ин фурсат истифода бурд. онҷо гап аст ки дастаи моҳир низ аз мушкилиҳо орӣ нест. тамринҳо кам бароҳ монда мешаванд, футболбозон маош намегиранд ва ин даргириҳо онҳоро дар хонаи аутсайдерон боқӣ мондааст. дар миёни мавсими онҳо ба тамрин пардохтанд, якдилона кор карданд ва 9 хол ба даст оварданд. мешавад, фақат кӯшиш кардан лозим. хулас даври 18-ум сипарӣ шуд ва мо нафас ба нафас ба нуқтаи ниҳоӣ наздик мешавем. ин маънои онро дорад ки рақобатҳо гармтар мешаванд. моро пайгир бошед. мо ҳоли ҳозир дар мавриди вазъи дастаи ваҳдати шаҳри ваҳдат гуфтем. воқеан онҳо мушкилиҳои дохилӣ доранд, вагарна дар аввал бозиҳои бад надоштанд ва ба дастаи камбаҳо не, балки миёнаҳол ва ҳатто замоне дар мақоми панҷум буданд. баъдан оғоз шуд мушкилиҳо. сармураббии қаблӣ Одил Каримовро аз маснадаш барканор карданд, вале ваз тағйир наёфт. ҳоло ин даста ба истиснои дастаҳои аутсайдер дар охирин хонаи ҷадвали мусобиқа қарор дорад. агар як бозии дигар шикаст хӯранду моҳир ба қавле гапи моро бигирад, пас ваҳдат лига якумро аз даст медиҳад. омори ин дастаро бубинед. ваҳдат дар 17 давр 3 маротиба ғолибият дорад, 3 маротиба мусовӣ ва 11 маротибаи дигар шикаст хӯрдааст. хулас ин нишондод таҳдиди бузурге барои боқӣ намондан дар мусобиқа аст. бозии даври 18-умашон бо дастаи ҳулбук буд. ҳулбук ҳамин қадар нерӯи пурқуввате дорад ки барои баромадан ба лигаи олӣ талош мекунад. сармураббиашон Қаноат Латифов таҷрибадор аст ва тавонист ки дастаро ба мақоми дуюми ҷадвал барорад ва дар чоргонаи аввал ҳамин қадар рақобатҳо тезу тунд аст ки ногуфтанӣ. шабеҳан ин даста миёни гургҳо устувор аст ва дастае бо номи ваҳдатро мемонад ки мусовӣ ва ё аз ӯ хол ситонад ҳеҷ гоҳ не. бозии ҳулбук ва ваҳдат дар майдони марказии шаҳри ваҳдат баргузор шуд ва бубинед ки ба чӣ анҷом ёфт. чемпионати Таҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои лига якум то рафт ба хотимаи худ наздик мегардад. дастаи ваҳдати шаҳри ваҳдат аз оғози марҳилаи дуюм танҳо барои боқӣ мондан дар мусобиқа талош дорад. бо эҳтимоли зиёд ин тим ки дучори вазъияти молиявист, мавсими навро дар лигаи дуюм оғоз менамояд. ба иттилои сармураббии даста 2 моҳи охир маоши худро нагирифтанд. дар бозии даври 18-уми лига якуми мамлакат бошгоҳи ваҳдат тими ҳулбуки ноҳияи восеъро ба ҳузур пазируфт. рақобати дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри ваҳдат доир гардида бо натиҷаи 2-1 ба суди футболбозони ноҳияи восеъ хотима ёфт. дар ин рақобат аввалин шуда футболбозони шаҳри ваҳдат ба задани гол даст ёфтанд. дар дақиқаи 19-уми қисми аввали дидор бозингари дастаи ваҳдат Манучери Ҷамшед тӯбро вориди дарвозаи ҳулбук намуд ва дастаашро ба пеш баровард. пас аз голи футболбозони ваҳдат сармураббии дастаи ҳулбук
қаноат Латипов ба ҳайати тим тағйирот ворид кард. ӯ ба майдон бозингари асосии худ Зиёиддин Фузайловро баровард. бо гузораи 3 дақиқа маҳз Фузайлов тавонист баробариро дар ҳисоб таъмин созад. қисми аввали дидор бо ҳамин натиҷаи 1-1 пушти сар шуд. қисми дуюми дидор бо ҳуҷумҳои пайдарпайи дастаи ҳулбуки ноҳияи Восе оғоз гардид. Шогирдони Қаноат Латипов талош мекарданд то ҳарчи зудтар голи дуюми худро вориди дарвозаи дастаи Ваҳдат намоянд. барои дастаи Зубайдулло Нуров дар ин рақобати сахту сангин дар баробари ҳарифи пурқудрат натиҷаи мусовӣ низ басанда буд. ин тим танҳо дар хати ҳимоя бозӣ мекард ва дар ҳолатҳои зарурӣ ба ҳамла мегузашт. дар дақиқаи 65 қисми дуюми дидор футболбозони шаҳри Ваҳдат дар дохили ҷаримагоҳи хеш ба қоидасӣ тезӣ даст задан ва долар ба дарвозаи онҳо пеналти таъин намуд. ҷаримаи 11 метраро бозингари дастаи ҳулбук Шараф Саидов бехато вориди дарвозаи Ваҳдат намуд ва пирӯзиро барои тимаш таъмин сохт. ёдовар мешавем ки бо сабаби набудани дарвозабони асосии Ваҳдат футболбоз Иброҳим Исмоилов ин рақобатро ба симати дарвозабони даста гузаронд. дар дақиқаи 74 бозӣ нимҳимоятгари соҳибони майдон Меҳрон Сафаров дар дохили ҷаримагоҳи хеш ба қоидаси тезӣ даст зад ва довар маротибаи дуюм дар ин дидор ба дарвозаи Ваҳдат ҷаримаи 11 метра таъин намуд. ҳамзамон Сафаров пас аз гирифтани баргаи дуюми зард аз майдон ронда шуд, аммо пеналтиро беҳтарин бозингари ин дидор Зиёиддин Фузайлов натавонист ба гол табдил диҳад. ин пирӯзӣ барои дастаи ҳулбук дар лигаи якум 13-умин ба ҳисоб меравад. айни замон ин тим бо касби 43 хол дар зинаи дуюми ҷадвали умумии чемпионат қарор дорад ва дар сурати идомаи чунин натиҷаҳои назаррас даста имкон дорад то мавсими навро дар лигаи олӣ оғоз намояд. ҳамиро гуфтаниям ки ин футбол аст. албатта дастаи Ваҳдат бо як ҷиддият ба майдон омада буд. мо низ ин се хол ба мо бениҳоят зарур буд, чунки ҳозир мо дар ҷои дуюм рафта истодем ва ҳар як холе ки мо аз даст медем ҳарифе ки дар ҷои сеюм, чорум, панҷум аст метавонад моро гузарад. ва ман боз як бори дигар мухлисони дастаи ҳулбуки Восеро ки дар ин ҷо ҳузур доштанд ва онҳое ки ҳузур надоштанд ва роҳбарияти дастаро бо ин се холи бениҳоят зарур табрик мекунам. ҳамиро гуфтанам ки агар ки дастаи ҳулбуки Восе ба лигаи олӣ албатта барояд, мо бо роҳбарияти даста сарпарастон дорем, роҳбарияти мақомоти иҷроия, мо ба даста албатта ки навигарӣ меорем. зиёда аз 50% даста агар ба лигаи олӣ барем албатта иваз мешавад. ёдовар мешавем ки дастаи Ваҳдат дар марҳилаи дуюми лигаи якум аз 7 бозӣ дар 6 мағлуб гардидааст. дар умум ин шикаст барои ин тим 11-умин ба ҳисоб меравад. лозим ба ёдоварист ки мавсими гузашта низ дар марҳилаи дуюми мусобиқа дастаи Ваҳдат танҳо барои боқӣ мондан дар лигаи якум талош мекард. вақти он расидааст ки ҳукумати шаҳри Ваҳдат ва дигар мақомотҳои дахлдор барои аз байн нарафтани ин тими футболӣ чораҳои заруриро андешанд. мо вақтои охир ҳатто тамрин надоштем, машқора намегузарем ба сабаби молиявӣ ки пӯшида нест. сабаби асосии тайёр набудани бозингарон буд дар ин бозӣ, барчи ки ҳариф ҳам ҳарифи боқувват буд. шумо шоҳид ҳастед ки мо ҳатто бозингарои захиравӣ 2 нафар доштем, 2 нафар. барчи ҳамчун даста мисли дастаи Ваҳдат бояд шароитро надошта бошад, шароитҳои хубтару беҳтара дошта бошад ки соҳиби варзишгоҳи замонавӣ. сабаби молиявӣ ман якчи хоҳиш мекардам аз Федератсияи футболи Тоҷикистон ки пеш аз сар шидани чемпионат мактуби кафолатӣ суроғ мекунанд, аз ҳукумат пешниҳод мешавад. оя ҳамчун қабул мекунанду дигар тадқиқот намегзаронанд. зеро 2 моҳи охир мо маош гирифтагӣ нестем. панчер бо эҳтимоли зиёд дар лигаи якум боқӣ монд.
онҳо дар 17 бозӣ 17 хол доранд ва 3 бозиашон барои онҳо ба истиснои рақобат дар даври баъдӣ бо Улбук андак осонтар мегузарад. Масалан 3 бозии дигарашон бо дастаҳои саройкамар Исфара ва пахтакори Ҷаббор Расулов мебошад ки гумонам ғалаба ё мусовӣ мекунанд. Ин даста дигар умеди мақомҳои болоиро аз даст дод ва чӣ гуна гуфтем бо ҳисоби математикӣ онҳо агар дар ҳамаи бозиҳо ки ғалаба ҳам намоянд чоргонаи аввал чӣ ки ҳатто ба мақоми панҷум намерасанд. онҳо бояд кӯшиш намоянд ки мақом аз даст надиҳанд. бозии даври мазкурашон бо Моҳири Ёвон дар хонаи худашон буд. Моҳир ки ба дастаи назарногир табдил ёфтааст дар сафар бозии хуб нишон додан натавонист ва рафти бозӣ таҳти контроли бозингарони Паншер сипарӣ шуд. рақобати дастаҳои миёнаҳол ва суст чӣ гунае гуфтем он гунае баргузор шуд ки бояд мешуд. тамошо кунед. дар доираи рақобатҳои чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои лига якум тими Паншери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ дар варзишгоҳи худ бо дастаи Моҳири ноҳияи Ёвон рақобат намуд. дар ин дидор шогирдони Бахтиёр Ҳакимов ба дарвозаи Моҳир 3 голи беҷавоб заданд. пеш аз анҷоми қисмати аввал ҳамлавари тими Паншер Маҳмуд Ғаюров аз як имконияти мусоиди голзанӣ истифода бурда тӯбро дохили тури дарвозаи Моҳир намуд. дар идомаи пайти аввал боз ҳам Маҳмуд Ғайров голзанӣ карда дар номаш дублро номнавис намуд. дар охирин лаҳзаҳои ин вохӯрӣ Суҳроб Саидов бо голи задаи худ ба дарвозаи тими Моҳир ба ин вохӯрӣ нуқта гузошт. ҳамин тариқ рақобати дастаҳои Паншери ноҳияи Балхӣ ва Моҳири ноҳияи Ёвон 3-0 ба суди тими Паншер ба анҷом расид. шумо медонед ки бисёр бозингарои асосии мо иштирок надоранд аз сабаби ки ба давлати Федератсияи Русия сафар кардагиянд. ҳамин бозингарои ҷавон яъне дар омаданд. як бозингаре ки голи сеюмро зад якум бозиаш буд, ҷавон аст, нав ба даста таклиф карда шудагиай, бозингари маҳаллиай дар омад, хуб худро нишон дод, яъне гол зад. бозии ояндамо бо дастаи Улбуки восеъ мешавад. рӯзи 24 сентябр ҳаракат мекунем бо хубтар бозӣ кунем, аз ин мавқеи худро дар ҷадвал хубтар кунем. даври 18 буд. мо дар бамеди будем ки дуранг бозӣ мекунем, лекин ғалаба тарафи Паншер шуд. барои ма чихеле ки гуфтам ки мо дастаи Паншер боз як бор дигар табрик менамоем барои ғалабаи кардагаашон. дар бозиҳои оянда мо ба як хулосаи муайяне аз ин бохтиямон мебароем. бозии ояндамон 23 сентябр бо дастаи Регари Тадас дар майдони худамон бозӣ менамоем. бозиҳои дигари даври 18-ум он гунае сурат гирифт ки интизориашро доштем. равшани Зафаробод бо умеди баромадан ба Лигаи олӣ ҳамсоядастаи худ пахтакори Ҷаббор Расуловро дар майдони худ бо ҳисоби 4-0 шикаст дод. барқчиам дар майдони худ саройкамарро қабул кард ва ба дарвозаи онҳо 2 голи беҷавоб заду ҷавоб дод. ҳосилот ки таносуби голҳо ин дастаро аз Улбук поён мебарад, ба қасди ин таносубро аз миён бурдан ба дарвозаи Исфара 7 голи якҷавоба зад. Регар Тадази ба қавле воҳима дар майдони худ қариб буд аз Динамо шикаст хӯрад, вале бо ҳисоби 1-1 хотимааш бахшид. дар аввал гуфтем ки ҷадвали чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лига якум баъди гузораи даври 18-ум ҳеҷ тағйироти ҷиддие нашуд ва ҳеҷ дастае ҳам дар мақоми худ осеб надид. ба қавли ҳамаи чӣ дар ҷояш. Регар бо 43 холу як бозии кам лидерии ҷадвалро бар зимма дорад ва танҳо мӯъҷиза ё ба истилоҳи русӣ чуда метавонад ки ин дастаро аз садри ҷадвал поён фарорад. Улбук ва ҳосилот ба қавле муддаитарин дастаҳои мубориз барои мақоми дуюманд. ҳар ду 40 холӣ доранд ва танҳо таносуби голҳо Улбукро дар ҷои дуюму ҳосилотро дар ҷои чорум нигоҳ доштааст. равшани Зафаробод ба қавле як ҷазб гирифту боз ба ақибгоҳ ва хонаи доимиашон мақоми чорум бо 39 хол баргаштанд. Динамо вақте ба сатҳи худ баргашт ки аллакай дер шуда буд. онҳо ҳамагӣ 34 хол ҷамъоварӣ карданд ва мақоми панҷумро соҳиб шуданд ки ба гумони ман боз мавсими оянда дар Лигаи якуманд. барчаи ҳисоро доим танқид мекардам ва мегуфтем ки ин даста бо он бозӣ ба хонаҳои охир меравад, аммо иштибоҳ кардаем. мақоми шашуми ҷадвал ва он ҳам дар бартаи ин қадар муборизаҳои беамон миёни дастаҳои зур 22 хол ҷамъ овардааст. натиҷаи бад нест.
саройкамар ҳам ба ин монанд аст, аммо дастаи назди дарёи панҷ арзандаи мақоми ҳафтум бо 19 хол аст. вале набояд фаромӯш кард ки саройкамар бо кӯшиши зиёд ва ҷалби футболбозони нав худро аз бартаи нокомиҳо наҷот дод. дастаҳои дигар бояд аз ин даста ибрат мегирифтанд. панҷшер, пахтакор ва ваҳдат дастаҳое ки дар аввал умеду гумонҳои зиёд доштем, аммо охири ба қавле кино ин хел аст ки панҷшер бо 17 хол мақоми ҳаштум, пахтакор бо 13 хол мақоми нӯҳум ва ваҳдат бо 12 хол мақоми даҳумро ихтиёр карданд ки ин натиҷаи он қадар хуб нест. моҳир 9 хол ва исфара 7 хол ва баъзи онҳоро ман ягон хел шаҳр дода наметавонам. бозиҳои даври баъдии чемпионати мазкур ба таври зайл баргузор мегардад. марказитарин рақобати давр ба гумони ман ин дидори дастаҳои равшани зафаробод ва динамои шаҳри душанбе мебошад. динамо нав дастаи сатҳи болоӣ шудааст ва бо регар аллакай мусовӣ кард ва гумонам ба шикасти равшан қудрат дорад. бозӣ дар майдони спитамени шаҳри душанбе баргузор мешавад. моҳир дар хонаи худ регарро қабул мекунад, исфара бошад ваҳдатро. ҳулбук дар хонаи худ бо дастаи панҷшер муқобилият нишон медиҳад. ҳосилот бошад ба ноҳияи 5 барои рақобат бо саройкамар меравад. охирин бозии давр миёни пахтакор ва барқчӣ дар ноҳияи ҷаббор расулов сурат мегирад. рӯйхати нишонзанҳои чемпионат ба гумонам он қадар тағйироти ҷиддӣ ҳам надорад. далер шарифов аз пахтакор ва бахтиёр зарифов аз равшани зафаробод бо 13 голи лидерии ҷадвалро бар уҳда доранд. диловаршоҳ ғаниев аз дастаи регар тадаст бошад, то ин дам ба задани 11 гол даст ёфтааст ки аз дастаи пешсаф бояд ҳадди ақал як бозингар ба ҳадди 1 гол аз далер зиёдтар гол мезад. инам дар ҳоле ки регар тадаст дар ин пайроҳа баъзе дастаҳоро бо ҳисоби бузург торумор сохтааст. зиёвиддин фузайлов аз дастаи равшани зафаробод ки ин мавсими трансфер аз ҳулбуки восеъ омад, ниҳоятан шумораи голҳояшро ба 11 расонид ва мақоми чоруми ҷадвалро соҳибӣ дорад. ҳамин тавр баъди ӯ футболбозони дигари чемпионат мавқеъ гирифтанд. ҳафтаи дигар вомехӯрем. хайр.